ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи Taj MMA қарор доред ва мо дар бораи аз куҷо тамошо кардани ҷанги Муҳаммад Хейбатӣ бо Маъриф Пираев, иштирок кардани Хасбулла дар турнири навбатии UFC 267 гап мезанем. дар ягон ҷо ба ҳузур шита лайк азер кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. Хасбик ба хотири дастгирӣ кардани Ислам Махачев Абу-Даби меравад. маълумот пайдо шуд, ки ӯ дар турнири UFC 267 дар ҷазираи Муҳорибавӣ дар Абу-Даби баргузор мегардад меравад. Хасбик ба хотири дастгирӣ кардани Ислам Махачев меравад. хотиррасон мекунем, ки Ислам Махачев бар зидди Ден Хукер ҷанг мекунад. дар ин бора аввалин бор Мавлид Хайбуллаев эълон кард ва Денис Сегура бошад дар Твиттер паҳн кард. албатта аз пушти Ислам мухлисӣ кардани Хасбулла ин сирри пинҳонӣ нест. муҳорибаи калон барои Махачев аст, ки Ден Хукер яке аз ҷанговарони топ-10 мебошад. новобаста аз оне, ки Махачев дар дивизион ҷои панҷумро ишғол мекунад. аз аввал Ислам Махачев бояд бо Рафаэл дос Саньос набард мекард, аммо ҷароҳат мушкили дос Саньос гардид. набард аллакай сеюм бор атмена мешавад. натиҷаи набард хатареро дар дивизиони вазни сабук пеш меорад ва Ислам Махачев метавонад соҳиби камарбанд шавад. умедворам ин набарди бениҳоят хуб мешавад. Махачев Хукер, Хасбулла бошад варзишгари дӯстдоштаашро дастгирӣ мекунад. мегузарем ба хабари дигар. чӣ хеле ки мо шумо медонем, имрӯз дар ташкилоти Наша Дела дар карди асосӣ Муҳаммад Хейбатӣ бо тахаллуси персидский дагестанец машҳуру номдор аст, бо Маъриф Пираев бо тарзу усули бокс набард хоҳанд кард. ин набардро аз куҷо тамошо кардан мумкин аст? чӣ хеле ки худи ташкилоти Наша Дела эълон карданд, муҳорибаи персро бо Маъриф Пираев махсус соати 21:00 бо вақти Москва ва бо вақти душанбе соати 23:00 дар сомонаи Винлайн ба таври мустақим тамошо кардан метавонед. агар шумо ба сомонаи Винлайн дохил шуда натавонед, пас аз телеграм канали Knockout TG ссилкаи бепули тамошои ҷанга дастрас кардан метавонед. ба шабакаи мо обуна шудану лайк азер кардана фаромӯш накунед. то видеоролики навбатӣ, хонаободу сарбаланд бошед.